шурӯъ аз санаи 5 январи соли 2021 дар ҷумҳурии Тоҷикистон маҳдудият ба интиқоли нерӯи барқ ҷорӣ гардид. маҳдудият асосан шабона аз соати 23 то соати 6 субҳ идома меёбад ва қувваи барқ 7 соат хомӯш карда мешавад. дар ин бора имрӯз санаи 6 январ аз шабакаҳои барқи тоҷик ба мо тариқи телефон иттилоъ доданд. нозир ёдгорӣ, сардори хадамоти матбуоти шабакаҳои барқи тоҷик мегӯяд мақсади ҷорӣ намудани маҳдудияти қувваи барқ ин пешгирӣ намудан аз пурра сарф шудани захираҳои об дар обанборҳо аст. дар мамлакати мо манбаи асосии истеҳсоли нерӯи барқ оби дарёҳо ба ҳисоб меравад. аз рӯи ҳисоби мутахассисон имсол захираи об нисбат ба солҳои гузашта 44% кам буд. пеш аз инам агар ба хотир дошта бошед 28 июл муроҷиатномаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ шуда буд ва дар он дар бораи кам будани захираҳои обӣ сухан мерафт. вазъияти имрӯза ҳамино тақозо кард ки мо таъминоти барқ дар ҷумҳурӣ нисбатан маҳдуд карда шуда шавад. аслан дар деҳот дар он мавзеъҳое ки биноҳои баландошона вуҷуд надоранд ва имкони бо дигар навъҳои сӯҳишворӣ алалхусус андиш, тезум, гарм кардани хонаҳо мавҷуд аст, интиқоли барқ маҳдуд карда мешавад. маҳдудияти интиқоли қувваи барқ танҳо шабона сурат мегирад. дар сурати гарм омадани моҳҳои минбаъдаи зимистон, зиёд гардидани сатҳи об дар маҷрои дарёи вахш ва захираи оби обанбори норак имконияти бекор кардани маҳдудият дар назар гирифта шудааст. аммо ширкати барқи тоҷик ҳеҷ гоҳ хоҳишманди маҳдуд кардани интиқоли барқ ва бебарқ гузоштани мардум нест. вале имрӯз вазъият ҳаминро тақозо менамояд, мегӯянд масъулин аз ширкати барқи тоҷик. бо сабаби сардиҳои шадиди оғози фасли зимистон ва тӯлонӣ пешбинӣ шудани сардиҳои имсола, хавфи нарасидани захираи об то охири зимистон дар обанбори нерӯгоҳи барқии обии норак пеш омадааст. ҳоло сатҳи обанбори нерӯгоҳи барқии оби норак дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 4 метр паст фаромадааст. захираи об дар кишвари мо то ҳанӯз фақат дар обанбори нерӯгоҳи барқии оби норак мавҷуд асту халос. зарурат пеш омад барои он ки ҳозир обанбори нерӯгоҳи норак нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 4 метр паст шудааст ва тавре мо пештар иттилоъ дода будем. мо барои захираи зимистон бошанд нерӯгоҳи норак ва нерӯгоҳои поёноби дар рӯи вахш истифода мешаванд ки дар ин ҷо захираи ҳамагӣ 53 метрро ташкил медиҳад. асосан ин ба он хотир аст ки мардуми мо то баҳор бебарқ намонанд ва агар имсол дар назар дошта шудааст ки зимистони ғайримуқаррарӣ хунук ва тӯлонӣ меояд, ба ин тадбир имконият медиҳад ки қисми зиёди аҳолӣ бо барқ таъмин бошанд ва маҳдудият фақат ба ҳамон мавзеъҳое дахл дорад ки дар он ҷо ба аз рӯи ман таври дар боло гуфтам сӯҳишвориҳои алтернативӣ хонаҳо гарм карда мешаванд. ҳоло вазъият ҷиддӣ аст ва эҳтимолияти то фасли баҳор нарасидани захираҳои об ба миён омадааст. аз ин рӯ лозим меояд ки чанд муддат дар кишвар ба ҷуз аз марказҳои маъмурии вилоятҳо барқ шабона маҳдуд карда мешавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати барқи тоҷик ба хотири қонеъ намудани талаботи аҳолӣ бо нерӯи барқ чораҳои таъҷилӣ андешидааст. масалан, пеш аз муҳлат шартномаи байнидавлатӣ ки мебоист кишварҳои ҳамсояро бо барқ таъмин намояд қатъ карда шуд ва шартнома муваққатан бекор гардид то аҳолии кишвар бо барқ таъмин шаванд. ширкати барқи тоҷик дар муроҷиатномаи худ аз мардум хоҳиш кардааст ки дар вазъияти ба амал омада дар ҷои кор ва дар манзилҳои истиқоматии худ аз барқ сарфакорона истифода баранд ва дар бобати таъмини бештари кишвар бо нерӯи барқ саҳми худро гузоранд. гузориши мафнушкур ва наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоъотии хабар.